беҳтарин мужданҳои кишварҳои Россия, Филиппин, Венесуэла, Қазоқистон, Арманистон, Узбекистон ва Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург ба ҳам оварда шуданд. Муждани шинохтаи тоҷик қаҳрамони бокси ҷаҳон миёни наврасон Асрор Воҳидов дар ташкилоти баргузоркунандаи мусобиқаҳои бокси ҳирфаӣ Boxing Promotions рақобати навбатии хешро анҷом дод. ҳарифи варзишгари тоҷик муждани маъруфи Арманистон Давид Аганисян маҳсуб мешуд. ин ду муждан, ки дар вазни 56 килограмм ҳунарнамоӣ мекунанд, барои пирӯзӣ талош намуданд ва аз оғози раунди аввал варзишгари тоҷик бартарӣ дошт. ҳамин буд, ки дар дақиқаҳои аввали пайти шашум Асрор Воҳидов ҳарифи 28-солаи хешро ба нокаут фиристод. ёдовар мешавем, ки барои Асрори 23-сола ин панҷумин набард дар бокси касбӣ маҳсуб мешавад ва аз 5 дидор 3 таашро бо натиҷаи нокаут ба анҷом расонида феълан муждани шикастнопазир маҳсуб мешавад. Там одержал по-прежнему непобежденный Асрор Воҳидов.